Ассалому алейкум дӯстони азиз, ҳамаи шумо хушомадед ба канали мо. Мо чанд қабл видео нагузоштагӣ будем ютубба. Боз баргаштем барои гузоштани видеоҳои хуб. Умедворам ки ҳамаи шумо моро ёд кардед дӯстон. имрӯз як чанд намуди хӯрокҳоро пухтанашро нишон медиҳем. Казан кабоб, макарон по-флотски ва ғайра. Зинураҷони ман барои хӯрдани хӯрокҳо аллакай оғоз кардааст. Барои ҳамин мо бульёнчик мекунем дӯстон. Баъд даруни бульён ба камтар аз ҳамин намуд макарон лакманчаи майда паутинка меандозам. Боз ба маззатар мешавад. Бо картошкаю гӯшт кардем бо тарзи узбекӣ, пухтани узбекӣ. Баъд макарон по-флотски дӯстон дар равғани кам пиёзро майда реза карда дар алоби паст анам хел жарид мекунем. Баъд сабзия аз тёрка мегузаронем дӯстон. Ваям камтарак анам хел сурхуча карда жарид мекунем. 3 қошук томат об мекунем анам хел. Инро ҳам меандозем дӯстон. Баъд гӯшта бошад аз мисарубка гузаронда анам хел меандозем. Бинед ҳамаша хушрӯ нишон додагӣ ман дӯстон. Кам як 5-6 дақиқа жарид карда томат меандозему як пиёлача об. Бояд анам хел шавад. Ҳамаш дар алоби паст пухта мешавад дӯстон. Макарона боша алоҳида мепазем. Баъд анам хел ҳамаша якҷоя карда аз болош сира тёрка мегузаронем. Анамихел. Баъд болоша мепӯшем дӯстон. Тамом тайёр мешавад. инҷо бошад казан кабоб мепазем. Равған бисёр тар дар дег. Баъд картошкамонам хел калон жарид мекунем. Алоби баландва. Инҷа бошад дигар маҳсулотомона тайёр карда мемонем. Ман бо гӯшти мурғ хостам тайёр кунам дӯстон. имрӯз мебинед ҳавои моям хунук, барф боридагӣ буд. Як барф меборад дӯстон, ҳаво леки хунук як вақт мешавад ки барф боридагӣ, лекин ҳаво гарм. Баъд хостам ки ҳамин видеома гираму ҳамаша монтаж кунаму шумо ба нишон диҳам. Чанд хашуд видео нагузоштем дӯстон. Хайр бо кӯдакам банд будам. Бисёр вақтама бо кӯдак гузарондам дӯстон. Баъд ҳамон видеое ки тайёр кардагӣ будам чанд қабл хостам ҳамнои ҳамаша монтаж кунаму боз гузорам. Хеле дӯстон. Инҷа бошад казан кабоба якта ҳамаи ҳамон картошкаҳоя кам андохта жарид карда мегирем. Бисёр намеандозем дӯстон дар дег картошкаҳоя ҳамаша кам. Баъд вақте ки ҳамаи картошкаҳои мо тайёр мешавад, аз дег мо ними ҳамон равғана мегирем. Равғанамон бояд камтар шавад дӯстон барои пухтани мурғ, гӯшти мурғ. Ана инҷа мебинед чӣ хел жарид шудааст ҳамаш. Бояд суп сурх шавад. Дарунаш пухтанаш шарт не дӯстон, барои он ки дар охир ҳамаша боз дар дег меандозем. Инҷа бошад очаҷони ман барои Зинураҷон мини блендер заказ кардагӣ будем овардем. Инҷа ба ҳамон пюре, ягон хел мева, ҳамин чизоя ҳамаша майда карда Зинураҷон ба медиҳем. Блендеромон ҳаст. Худамам чандта дорам дар хонаи модарам ҳам ҳаст, лекин сабои мегирифтагӣ надоштем, барои ҳамин ҳамина заказ кардем. Ана инҷа ба дӯстон картошкаҳои мо ҳамаш тайёр шудаанд. Пас ними равғана гирифтам аз дег. Баъд гӯшти мурға меандозем. Як 5 то 10 дақиқа жарид карда сурх мекунем. Пешаки мурға гирдоша бурида намак карда мемонем. Ана бинед худаш буридагӣ нишон додагӣ худаш ҳамаш метовад дар видео. Баъд пиёзамона меандозем дӯстон. Пиёзам хел 5-6 дақиқа жарид карда намаку мурҷ сира меандозем пешаки. Ана ҳозир чӣ хел мебинед пиёз хел худаш жарид шуда мулоимак мешавад. Равғани камба. Агар равған бисёр андозем дӯстон беҳад хӯроки равғанӣ мешавад. Ҳам бар дили одам беҳазур мешавад, ҳам бемазза мешавад. Барои ҳамин ҳатман баъд аз жарид кардани картошкаҳо равғана нимаша гирифтан дар кор. Ҳамин равған камтар шавад да бисёри бад нашавад. баъде ки 5-6 дақиқа нам хел пиёз жарид мешавад дӯстон. Баъд 2 қошуқи калон томат меандозем. Помидор намеандозем ана бинед.
баъд ҳамаи картошкаҳоя боз даруни ҳамин дег бандохта як стакан об кати болоша 30 дақиқа мепӯшем дӯстон. баъди 30 дақиқа беҳад як хӯроки болаззат хел сочни мешавад. Картошкаҳоям мулоим мешавад дӯстон. болош ба чакка зелен бо таби дили худатон метавонед украшат карда истеъмол кунед. беҳад як хӯроки болаззат. ана механин дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо пазмон шудед барои чӣ Фирӯза влог накарда истодааст. ман ба ғайр аз корҳои худам, ман ҳамин корҳои хобби худам, боз фарзанд дорам, модар ҳастам дӯстон, зан ҳастам. барои ҳамин бештар вақтамро барои хона мегузаронам. баъд вақте ки корҳои худамро анҷом медиҳам, бисёр корҳоямро карда мешавам, баъд ба ютуб вақти худамро ҷудо мекунам. ин бор бошад ҳаракат мекунем ки вақти бисёрамонро Зинураҷон кати барои тайёр кардани видеоҳо гузорем. хайр.